салом дӯстон, Тенхаг аслан мураббие аст ки бо ҷоизаҳои худ қаблан шӯҳрат пайдо кардааст. Тарафи манфии ин мураббиро коршиносон дар идораи даста медонанд. Дар кадом дастае ки ӯ сармураббигӣ накардааст, ҳатман бо ягон бузингар нофаҳмӣ доштааст. Қаблан шояд ин чиз ба касе аён набуд, вале акнун дар Премер-лига ин мавзӯи доғи рӯз гаштааст. Бо омадан ба Манчестер Юнайтед, Тенхаг ҳолати дастаро куллан тағйир дод. Чанде қабл ҳам моҷарои ӯ бо Санчо дар сархати хабарҳо ҷой гирифт ки баъди бозии Юнайтед бо Арсенал пайдо шуд. Тенхаг баъди бозӣ қайд кард ки Санчо бо сабаби камфаъолӣ дар вақти тамринҳо ба ҳайат роҳ намеёбад. Худи Санчо бошад ба ин гуфтаҳои сармураббӣ дар саҳифаи расмияш посух дод. Ӯ ба мухлисон муроҷиат намуд ки ба ҳама чизи шунавидаашон бовар накунанд, зеро ӯ тамоми талошашро барои кӯмак расонидан ба даста карда истодааст. Ин муносибати сармураббии Юнайтед ва бозингари ҷавони даста тамоми сомонаҳои интернетиро иҳота карда буд. Баъзеҳо мегуфтанд ки ҷавоби Санчо ба сармураббӣ ноҳурматиашро нишон медиҳад. Баъзе дигар бошад, Тенхагро нафари бадмуомила номиданд. Ӯ набояд исми бузингаро байни ҳамагон гирифта паст мезад ки ба ҳар ду ҳолат мо розӣ шуда метавонем. Аслан барои сармураббие мисли Тенхаг ки бо дастаҳои гуногун сару кор гирифтааст, ин рафтор зебанда нест. ӯ бояд мутахассиси бузург барои бароҳ мондани алоқаи зич бо бузингарон бошад. иштибоҳ аз ҷониби ҳар кас мешавад, вале исми футболбозро гирифта дар назди рӯзноманигорон чунин суханонро гуфтан, шубҳаҳо оиди мураббии ҳаматарафа будани Тенхаг меорад. Агар ба гузашта нигарем, як сол пеш ҳам чунин ҳолат бо Криштиану Роналду рух дода буд. Аллакай аз тамринҳои пеш аз мавсимӣ маълум гашта буд ки Тенхаг дағалона ё худ сахт бо Роналду муносибат мекунад. Роналду бо сабаби мушкилоти оилавиаш ба омодагиҳои даста ҳамроҳ нашуда буд. Дар оғози мавсим бошад, Тенхаг Роналдуро аз рӯйхати бузингарони мехостааш хат зад. Албатта рафтори Роналду ҳам намунавӣ набуд, вале савол пайдо мешавад ки чаро Тенхаг дар идораи даста ҳамеша бо проблемаҳо рӯбарӯ мешавад. Масалан ки метавонист ба осонӣ бо Роналду забон як карда ӯро аз ҳисоби таҷрибааш дар ҳайат ҷой диҳад. Криштиану ку ҳеҷ набошад нобиғаи футбол ба ҳисоб меравад. Ба назар ӯро махсусан дар равзанаи трансферӣ ҷавоб надоданду хостанд ки муҷозот дар рафти мавсим диҳанд, вале Роналду нафаре нест ки ба ин муносибати сармураббӣ тоқат карда чашм пӯшад. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Ягекс омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати Ягекс боз ҳам ҷолибтар гардонед. Он ҷо регистратсия осон буда, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. Ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо промокоди Тачфут ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. Ба ҳама муваффақият. Тенхаг метавонад чизи мехостаашро оиди футболбозонаш гӯяд, вале ин барои худаш хуб нест. бинед ки масалан Пеп Гвардиола бо бузингаронаш чӣ хел муносибат мекунад. вақте ки Стоунсро яке аз аввалинҳо шуда ба даста ҷалб карданд, мухлисон критикаи сахт мекарданд, бахусус барои маблағи сарфшуда барои ҷалби Стоунс. Пеп баромада тарзи тамрини ӯро танқид накард, баръакс ҳамчун лидери даста пуштибонӣ аз футболбозаш назди дигарон кард. Ҷака баъди омадани Артета ба Арсенал аз дар берун шуд, аммо Артета баръакс таърифу тавсиф аз ҳунари ҳимоятгараш кард. Ҷака аз бозингари оддӣ ба сарвони даста ва футболбози калидии туфангчиён табдил ёфт. Дембелеро новобаста аз феълу рафтораш солҳои қабл мухлисон дӯсташ доштанд, зеро Хави шахсан пуштибонаш буду Дембелеро розӣ кард ки ҳамроҳаш кору фаъолият кунад. Баъдан Дембеле новобаста аз ҷароҳатҳояш беҳтарин ассисткори Ла Лига гашт. Ҳамин аст тарзи дурусти идораи даста. Пуштибонӣ дар назди дигарон, танқид дар алоҳидагӣ роҳи футболбозро ба муваффақият мебарад. Аз ин бармеояд ки Тенхаг сахтгир аст, дар баъзе ҳолатҳо аз ҳад зиёд сахтгирӣ мекунад. замони Решфордро барои 45 сония дер мондан аз ҳайати асосӣ берун намуд. бовар мекунед, 45 сония. дар ин ҳолатҳо сармураббӣ барои худаш гапу чапи зиёдатӣ мегирад. сармураббӣ ҳақ дорад ки ба бузингарон ҷазое таъин кунад, вале ҳамон тарзи дурусти бароҳ мондани тартиботи даста санъати хуби фаҳмишро талаб мекунад. муносибати бад доштан бо бузингарон ба бетартибӣ дар ҳуҷраи либосиваскунӣ оварда мерасонад ки фаъолияти сармураббиро зери суол мебарад, бахусус дар дастаи бузурге мисли Манчестер Юнайтед. умедворем ки Тенхаг кӯшиш мекунад мисли бародари калонӣ барои футболбозонаш мегардад. ин беҳтар аз мисли диктатор дар даста шудан аст. дигар мураббиён ин ҳолатҳоро осонтар сипарӣ мекунанд, аммо муносибати Тенхаг бо Роналду ва қабл аз он ҳамон қадар хуб набуд. дар давраи дар Аякс буданаш ҳатто бузингарон ба даъвати ӯ гӯш намедоданд. аз вақти сармураббии Манчестер Юнайтед шудани Тенхаг, Санчо боре ҳам вақти мусоиди бозӣ нагирифтааст, дар ҳоле ки Антони новобаста ба ҷавобгӯ набудани бозиаш ҳафтаву моҳҳо ивазнашаванда гаштааст. албатта ин ҳодисот саволҳоро оиди идоракунии даста аз ҷониби Тенхаг зиёд мекунад. омадан замон бо Роналду ва Санчо моҷаро кард. Решфорд
Рашфордро ҷазои калон дод, Магуайрро аз капитанӣ маҳрум сохт ва маҷбур кард ки Дехеа аз даста равад. Нафари баъдӣ кӣ мешуда бошад? Варан, Бруно, Каземиро кӣ? эҳтимолан бозингарон кӯшиш доранд ки бо мушкилиам бошад худро оромона нишон диҳанд. Тенхак дар навбати худ метавонист ки бо тарзи дигар бо Роналду муносибат кунад, каме оромтар бо ҷавонон бошад, ҷазоҳояшро таҳлил кунад ва ба гуфтаҳояш ба расонаҳо аҳамият диҳад. Ба ҳамин тамом дӯстон, то наворҳои баъдӣ хайр.